Ӯро гоҳ дар пардаи синамо мебинему, гоҳ дар кадом як клиптарона ё гоҳе дар ровигии кадом як чорабинӣ. Воқеан, дунёи ӯ, рӯзи ӯ ҳамин гуна аст, имрӯз бо ҳунар аст. Дуруд, бинандаи арҷманд! Барномаи навбатии «Паси саҳна» аст дар меҳмонхонаи барҳавои «Сафо» бо ҳузури ҳунарманди ҷавон Манзура Саидова. Хуш омадед! Салому дуруд ба сомонаи «Оила ТЖ» ва ташаккур ба шумо барои даъваттон. Албатта, ҳар як ҳунарманд вақте рӯи саҳна меояд, он чизеро меофарад, ки бештар рӯи авроқ аст, яъне образ аст. Вале зиндагӣ ки саҳна нест, унҷо нақшофарӣ нест, унҷо ҳама чӣ воқеӣ аст. Аз ҳамин воқеиятҳо кор бигирем. Имрӯз на кам аз модарон ё ба истилоҳ волидон мехоҳанд, ки духтарашон ҳунарманд шаванд ва ҷомеаи имрӯзи мо ҳам хеле кам аз ҳунармандонро қабул мекунад. Чӣ сахтиҳо дошту дорад барои шумо ҳунармандӣ? Ростӣ, барои зан ҳунарманд будан осон нест дар ҷомеаи ҳозира, дар ҷомеаи худамон. Ва барои ман ҳам осон нест, барое ки ман як зан, духтар, вақте вориди саҳна мешавӣ, ӯ тараф саҳна, ин тараф зиндагӣ мушкилиҳои худашро дорад. Барои шумо чӣ бештар мушкил буд? Дар ин ҷода модарам розӣ набуданд, барое ки модарам мехостам ман журналист шавам. Вақте ман аввалин бор дар клипи Эркин Одинаев нақши модари ҷавонро бозидам бо ҳунарпешаи Тоҷикистон Майрам Исоева, падарам он нақши маро диданд, гуфтам: «Ба худат маъқул аст ҳамин касб?» Гуфтам: «Бале, маъқул». Маъқул бошад, хайр, худат медонӣ, лекин модарам то ҳол розӣ нестанд. Имрӯз, масалан, муқаррарӣ аст, ки бисёре аз ҳунармандони ҷавони мо вақте ки андаке маъруф мешаванд, аллакай корро шурӯъ мекунанд бо блогерон, вале Манзура ба пайи блогерон нарафт. Чаро бо онҳо ҳамкорӣ намекунед, чун онҳо ҳам ба қавли номи хуб доранд, ҳам нони хуб доранд? Не, ҳамкорӣ мекунам кам кам, вале бисёр не, барои он ки бисёр мехоҳам дар филмҳои давлатӣ, дар филмҳои «Тоҷикфилм» нақш бозӣ кунам. Барои ҳамон гоҳи вақт худдорӣ мекунам. Хуб, бештар чӣ гуна нақшҳоро қабул доред? Мебинам, чӣ хеле, мебинам, ки ӯ чӣ хеле аст, образаш чӣ гуна аст. Ва ман ҳунарманд ҳастам, албатта. Он ҷо фоҳиша додан ба маънои фоҳиша, ман медонам, ки чизҳои моро дар эфир сар намедиҳанд, иҷоза намедиҳанд. Хуб, як филми шуморо мо дидем ба номи «Инстаграм». Филми кӯтоҳмуддат буд, дар Ютуб бинандаи хеле зиёд пайдо кард, вале муҳтавои филм ба қавле номафҳум буд, яъне коргардон чӣ мехост, ҳадаф чӣ буд? Унҷо шумо нақши як модарро бозӣ мекардед, ки ба телефонкобӣ машғулед ва ҳамин замон писарбачаи шумо, ки дар боғ бозӣ дошт, мераваду ӯро мошин қариб ки пахш мекунад ва як нафаре, ки ба партовҷамъкунӣ машғул аст, ӯро наҷот дода, ба назди шумо меорад. Ва ҳарчанд сюжа ҳам мегӯяд, вале номи филм «Инстаграм» буд. Чаро розӣ мешавед дар чунин филмҳо нақш офаред? Инҷо мақсад, мумкин, коргардон мақсада хуб фаҳмонда натавонист ба бинанда ё хуб рӯи навор оварда натавонист ва ё шояд, ман ёд надорам, ӯ мумкин соли 2019 ва ё 20, ба фикрам, чанд сол пеш ӯро съёмка кардагӣ ҳастем. Шояд баъзе чизҳое, ки мо гирифтагим, ӯ дар монтаж намонда бошад. Хуб, ҳамин дар интернет фаъол будану, масалан, пайваста бо бинандаҳо, бо ҳаводорон, бо мухлисон суҳбат кардану рӯзгори худро бо онҳо қисмат кардан барои ҳунарманд чӣ медиҳад? Не, ҳеҷ намедиҳад. Набояд ҳунарманд зиндагии паси пардагии худашро ба тамошобин пурра буфаҳмонад, барое ки бояд тамошобин ташнаи зиндагии ӯ, ташнаи як чизакҳое бояд бошад дар асрору дар зиндагии ҳамон. Ин чӣ оқибат дорад, масалан, ҳамин баровардану кушоду равшан нишон додан? Оқибати хуб надорад. Бовари тамошобинро аз байн мебарад ё ман фикр мекунам, дастнорасии ҳунарманд ба бинанда шояд беҳтар бошад, чун баъзеҳо, масалан, баъзе ҳунармандонро чун кумир интихоб мекунанд, бисёр мехоҳанд ҳамроҳаш як акс бигиранд, вале мебинанд, ки дар интернет зиёд фаъол аст ва баъзе чизҳоеро бо онҳо радду бадал мекунад, ки дигар эътиқоду эътимодашон аз ҳунар, аз ҳунарманд мепарад. Таваҷҷӯҳашон кам мешавад, вақте бисёри бад дар чӣ ҳастӣ. Яъне дар дили ҳамун бинанда ҳам мезананд, бо вуҷуди оне ки ӯро дӯст медоранд. Хуб, акнун аз ҳунар камтар меравем. Айёми мактабхонии шумо чӣ гуна сипарӣ шуд? Чӣ тавр дарс мехондед, фаъол будед, чӣ фанҳоро бештар дӯст медоштед, аз кадом муаллимон танбеҳ мегирифтед барои фаъол набудан дар дарс? Умуман, чӣ гуна буд ҳаёти мактабиятон? Дар мактабӣ хуб гузаштагӣ аст. Хайр, мо ки дар Панҷакент хондагим, деҳа, ман духтари деҳотӣ ҳастам ва дар деҳа талабаҳо хуб аҳамият медиҳанд, хонандаҳо бисёр таваҷҷӯҳ медиҳанд, дарс, мактаб барояшон муҳим аст. Хуб, то ҷое ки мо медонем, шумо имрӯз ғоибона мехонед. Чӣ шуд, ки рафтеду боз ғоибона дохил шудед? Хостам, ки режиссёр супоридагим, режиссёри идҳову ҷашнҳо худам хостам ва устод Асланшоҳам гуфтанд: рав, як бор супорам ин факултет, як бор супор. Омӯзгорӣ, омӯзгор, муаллимагӣ хондагим, вале то охир хондагӣ нестам. Ва имрӯз мехоҳед ҳамон орзуҳои нотамомро анҷом диҳед. Чаро дигар бора нарафтед боз бар суроғи омӯзгорӣ? Касби баде нест. Бале, касби баде нест, вале яку якбора дар дилам ҳунармандӣ, касби ҳунармандӣ ҷӯш зад. Хуб, шумо баъзан диклом месароед, баъзан таронаҳои бисёр ғамангезро сабт мекунед бо мусиқиҳои ҳазин, бо садои ҳазин. Нигоҳи хаставу афсурда дорад, зираҳпоӣ умеди ноумедӣ. Ман нағз мебинам чунин шеърҳое, ки таъсирбахш аст, чунин шеърҳои ғамангезро. Баъзе вақт дар шабакаҳои иҷтимоӣ пост мекунам, постҳои ғамангез мекунам бисёр, баъд мегӯянд: ту чаро иқа ғамгинӣ, чаро постҳои ғамангез мекунӣ? Не, ман аслан ғамгин нестам, ман чунин постҳоро дӯст медорам худам ва он шеърҳо ба ман таскин мебахшад, маро ором мекунад. Вақте ки як шеър мехонад, як қисса мехонад ё як, масалан, як филм тамошо мекунад ё кадом як нақшро дар театр тамошо мекунад, кӯшиш мекунад, ки ҳамон ҷо худро биёбад, ҳамон ҷо худро бишносад. Дар шумо ҳамин гуна ҳолатҳо рӯй медиҳанд? Аслан ҳар як ҳунаре, ки мебозам ва нақше, ки иҷро мекунам, дар он ҷо ман Манзура нестам, ҳамон қаҳрамон ҳастам. Вақте коргардон маро дар ҳамон нақш мебинад, хости дили коргардон бояд кор кунам. Бояд ҳамон қаҳрамоне, ки ӯ дидаасту дар ҳамон сценария ҳаст, бояд ҳамон бошам, на ин ки Манзура. Вақте он ҷо Манзура шудӣ, тамошобин мебинад, мегӯяд: не, ин натавонист, уҳдаш набаромада, ин аллакай Манзура аст. Вақте тамошо кард, бояд бигӯяд, бояд мутмаин шавад, ки ин ҳамон қаҳрамон аст. Хуб, барои шумо, масалан, дар ҳаёти ҳунарӣ буд ҳолате, ки бароятон як нақш пешниҳод кардан, вале рад кардед? Хеле бале, шудагӣ аст. Нақше додагианд, ки новобаста маблағаш чӣ гуна буд, нақшро қабул накардам, ба хотире ки он чӣ ба зинаи ман набуд. Хуб, шумо имрӯз дар баробари ҳунармандӣ баъзан ровигӣ ҳам мекунед. Масалан, дар баъзе аз чорабиниҳое, ки дар ҳудуди пойтахт мегузаранд, ровӣ ҳам ҳастед. Яъне касбҳои мухталиф доред: гоҳ шеър мегӯед, хуб, гоҳ ҳунармандед, гоҳ, намедонам, ровиед. Албатта, ҳама инҳо рабт мегиранд ба эҷод. Чӣ чиз аст, ки, масалан, шуморо аз дохили ҳунар мебарад ба ҳар ҷо? Барои як нафар 40 ҳунар кам аст, мегӯянд. Ман мехоҳам, ҳамаш доири фарҳанг аст, ҳамаш дар ҳамин иҳотаи фарҳанг дохил мешавад: ровигӣ, навистан, ҳамаш. Ман дӯст медорам дар ҳамин самти фарҳанг худамро санҷам, худамро бубинам. Хуб, агар фарзанди шумо хоҳад, ки дар оянда ҳунарманд шавад, ҳамчун модар чӣ мегӯед? Дастгирӣ мекунед ё мисли модари худатон зид мебароед? Не, ҳунарманд нашавад. Чаро? Барое ки нони ҳунармандиро хӯрдан осон нест. Он заҳматҳое, ки он машаққатҳое, ки мекашӣ, он ҳамаш пушти саҳна аст. Фақат тамошобин фақат чизи пухтаро мебинад. Тамошобин он чизе, ки омода шудааст, чизи тайёрро мебинад тамошобин, вале намебинад, ки пушти саҳна мо чӣ қадар азобҳо кашидаем. Вале ҳолатҳои шудагӣ аст, ки ман 3 моҳа кӯдакам майда партофтагиам, то соати 12, 1 шаб дар зиддии Варзоб съёмка, барфа, як намуд барф, хунук, о қадар съёмка кардагим, о қадар хунукиҳо, он қадар азобҳо кашидагим. Гоҳе мешавад, дар театр то соатҳои 1, 2 дар рӯи сименти хунук азобҳо мекашем. Дар ин синну соли ҷавонӣ он қадар соҳаи чӣ надорам, ҳоли таҷрибаи бой надорам, вале қадар азобҳое, ки ман мекашам, намехоҳам, ки оянда фарзандам ҳам ҳамин касбро интихоб кунаду мисли ман азоб кашад. Бигзор ӯ интихоб кунад ягон сохтори дигарро. Хуб, бибинед, имрӯз Бинандаи мо одат кардааст, ки масалан ҳунармандро бибинад бо як мошини шик, бо як мошине, ки бисёр гарон арзиш асту бо он мегардад дар дохили шаҳр. Яъне барои онҳо дар тасаввури инҳо, дар зеҳни мо ҳамин шиштааст, ки ҳунарманд албатта як нафари беҳад пулдор аст, як нафарест, ки зиндагии шоҳона дорад. Вале шуморо дидан дар дохили троллейбус ё автобус, масалан, бархурд бо шумо чӣ гуна аст? Мебинанд дар автобус, дар маршрутка ҳамон филмҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бозӣ мекунам, номҳои ба номҳои ҳамон қаҳрамон садоям мекунанд, меоянд, салом алейк мекунанд, мепурсандам. Вале новобаста ҳунарманд ҳастӣ, кӣ ҳастӣ, кӣ нестӣ, бояд бо ҳама як хел бошӣ, бояд хоксор бошӣ. Вақте ки шуморо дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ диданд, дар зеҳни онҳо, ба хаёли шумо чӣ мегузарад? Ин хоксор аст ё мошин надорад? Шояд ҳар ду. Ҳар як коргардон ва бештари оное, ки масалан ба соҳаи филмофарӣ сару кор доранд, нақши марказиро худашон мебозанд. Ин нобоварӣ ба ҳунармандон аст ё шояд мегӯянд, ки аз худам дида беҳтару хубтар инро нақшро касе офаридан наметавонад, ё мехоҳанд тавассути худашон машҳур шаванд? Яъне ҳам муаллиф сценарий ҳастанд, ҳам коргардон ҳастанд, ҳам офарандаи нақши асосӣ ҳастанд. Назари шумо чи аст? Назари ман, ман ба иззати нафси ҳеҷ кас расиданӣ нестам, вале ман ҳамчун ҳунарманди ҷавон ин чизро қабул надорам, барои он ки чӣ хел намешавад ҳама холаи ҳамакора бошӣ, ё ин ки режиссёри такун, ё ин ки камера табқаб. Хуб, бинандаи арҷманд, ёдовар мешавем, ки ин барномаи паси саҳна аст. Мо қарор дорем дар меҳмонхонаи Сафо ва дар суҳбат бо мо ҳастанд Манзура Саидова, ҳунарпешаи ҷавон. Манзура, мо дар боби ҳунар зиёд суҳбат кардем ва чун барнома мушаххас рафтааст ба паси саҳна, бед вобаста бо он чизе суҳбат мекунем, ки дар зиндагӣ ҳастанд. Саволи аввал: хиёнатро бахшида метавонед? Не. Нафаре омад ва ба шумо меҳрибонӣ кард, гуфт: «Ту бисёр ҳунарманди хуб ҳастӣ, ман мебинам, нақшиятро беҳтарин аст». Вале рафт пеши назди дигар, гуфт: «Манзура ҳунарманд нест аслан, масалан, аз ӯ ҳеҷ нақшбозӣ намефаҳмад». Яъне дурӯягӣ кард. Ин гунаҳоро чӣ тавр қабул доред? Вақте ин хел одам аз худаш шарм накард, аз Худо шарм накард, аз ӯ ҳама чизро интизор шуда мумкин аст ва аз ин хел одамо худамро дур мегирам. Хуб, ҳамчун як модар ба модари худ чӣ мегӯяд? Масалан, ба андешаи шумо метавонед ба фарзандатон беҳтару хубтар расидагӣ кунед? Маънои зиндагии ман фарзандам аст ва гоҳе вақт мешавад, ки ҳафтаҳо меравам аз паси съёмкаҳо, аз ҳолаш бехабар мешавам ва хайр, медонам худам, ки ба хотири фарзанд, вале кӯшиш мекунам, ки аз меҳри модар, аз тарбияи модар дур намонад. Дар ҳаёти шумо аз аъзои хонавода ба истиснои падару модар ҳаст нафаре, ки ҳамеша ба шумо бигӯяд: «Манзура, ман бо туам, фақат ба пеш, ба сӯи ҳунар, ба сӯи музаффарият, ба сӯи муваффақият, ман ҳамеша дар бари туам»? Ҳаст дар хонаводаи шумо ҳамин гуна ягон нафар? Бале, ҳаст. Як хоҳари хурд дорам, хоҳарҷонам Марҷона. Ҳамеша ҳар съёмка, ҳар як видео, ҳар як клипе, ки мебинад, дар он ҷо ман ҳастам, ҳамеша дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам комментария менависад, дар худам ҳам менависад: «Апаҷон, муваффақ бошӣ, муваффақ бошӣ, сарбаланд бошӣ», гуфта ҳамеша қувват медиҳадам, ҳамроҳам аст. Боре аз зиндагӣ дилмонда шудед ва гуфтед: «Бас, миссияи ман, рисолати ман анҷом шуд, тамом, дигар зиндагӣ кардан намехоҳам»? Бале, буд. Будам ин гуна лаҳза? Чӣ гуна баромадед аз ин душворӣ, аз ин варта? Ҳама чӣ ба худи одам вобастагӣ дорад, зеро ки созандаи зиндагӣ ва созандаи рӯзи худ, рӯзи ҳар созандаи зиндагӣ худамон ҳастем. Ҳеҷ касе ҳоли моро, ҳо, одамҳо имрӯзҳо балад ҳастанд, ки ҳоли одамҳоро, ҳоли якдигарро бад кунанд, ҳоли якдигарро дилмонда кунанд, одамҳоро аз зиндагиё дур шаванд. Вале мо бояд худамонро аз даст надиҳем, бояд кӯшиш кунем, ки худамонро ба даст гирем, мустаҳкам бошем ва рӯи пойҳои худ истод бошем, такя накунем ба ҳеҷ касе, зеро дунболи касе бош, ки дунболи ту бошад. Мо ҳамеша бояд худамон ба худамон такя кунем, зеро ки Ҳатто ба сояат набояд бовар кунӣ. Хуб, ташаккур барои он ки воқеан ба саволҳои мо ҷавоб додед. Ва дар охир, аз зиндагӣ чӣ мехоҳед? Умуман, дар зиндагӣ чӣ ҳадаф доред, ба куҷо расиданиед? Мехоҳам як нафаре бошам, ки дӯстонам ба хубӣ номамро ёд кунанд, ба хубӣ суроғамро кунанд. Вақте Манзура мегӯянд, дар симои ман инсони хубро бубинанд, на ин ки инсони бад ва ё ин ки чӣ гуна. Ва мехоҳам як модари хубу намунавӣ барои фарзандам бошам. Ташаккури зиёд. Бинандаҳои арҷманд, ин суҳбати мо бо Манзура Саидова буд, ҳунарпешаи ҷавон, ровӣ ва оне ки имрӯз воқеан ҳам дар фазои Ютуби тоҷикӣ, ҳам умуман дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо нақшҳои кӯтоҳи хеш, бо дипломсароиҳои хеш, бо ровигии хеш маъруф аст. Ӯ барномаҳои дигари моро аз сомонаи Оила тамошо кунед. Ин барнома дар ҳамкорӣ бо меҳмонхонаи Сафо таҳия шуда буд. То нашрҳои баъдӣ, хуш бошед.